салом хоҳарҷон. алло, салом опаҷон. Ман худамро нотопис карда истодам. Сарам чарх мезанад. Дилбеҳузурӣ дорам. хавотир нашав хоҳарҷон, ту ҳомиладор шудаӣ. ман туро табрик мекунам. интизор шав, каме пас ман меоям. ба назди духтури оилавӣ меравем. ба мо машварати духтур лозим аст. хоб опаҷон. занону гулдухтароне ки бори аввал барои номи пуршарафи модариро соҳиб шудан омодагӣ мегиред, шуморо лозим аст барои солим ба дунё овардани тифл чунин тавсияҳоро иҷро намоед. ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои ҳомиладорӣ сараввал ба духтур муроҷиат намуда, худ ва тифли дар батн будаатонро дар қайди духтур гузоред. ҳангоми гирифторшавӣ ба ҳар гуна бемориҳо аз ҷумла зуком ба худмуолиҷа машғул нашавед, чун надониста истифода бурдани доруворӣ метавонад ба рушди солимии кӯдаки дар батни шумо буда таъсири нохуб расонад. аз хӯрокҳои витаминдор бештар истеъмол намоед. худатонро зиёд гурусна нигоҳ надоред. бо афзоиши кӯдак ба корҳои вазнини ҷисмонӣ машғул нашавед. вобаста ба инкишофи ҳармоҳаи кӯдак бо духтури назораткунанда доимо дар тамос бошед. кӯшиш кунед ки доимо ба хабарҳои хуб таваҷҷӯҳ намоед. аз хотир набароред. саломатии шумо ва тифл дар дасти худи шумост.